چربای کلام منبع شیر و گوشت است. ولی چی میشود اگر آنها به اقلیم بیشتر از آن که ما فکر میکنیم ضرر رسانند؟ به صفحه ما ابونه شوید. حالا میگوییم. ҳангоми ҳазми ғизо чорвои калон метан гази гулхонаии ноаён аммо хеле пурқувватро хориҷ мекунад. ин газ 25 маротиба хатарноктар аз гази карбон мебошад. метан дар ҷойҳое пайдо мешавад ки дар он чизе бедасасӣ ба ҳаво мепӯсад, масалан дар партовгоҳҳо, ботлоқҳо, дар пору ва ҳатто дар меъдаи чорвои калон. ҳар қадар чорвои калон зиёд бошад, ҳамон қадар метан дар ҳаво меафзояд. зеро ҳар яке аз онҳо мисли корхонаи хурди хориҷкунандаи газ мебошанд. дар тоҷикистон чунин корхонаҳои хурд беш аз 2.7 миллион ҳастанд ва тақрибан 70% хориҷшавии метан аз чорводорӣ сарчашма мегирад. масалан як модагов дар як рӯз то 500 литр метан истеҳсол карда метавонад. агар ин рақамро ба миллионҳо зарб занем, гармшавии доимии сайёраро ба даст меорем. дар натиҷа тобистони гарм, хушкӣ, норасоии об ба назар мерасад. ва барои нигоҳ доштани ин қадар чорвои калон, буридани ҷангалҳо, сарф кардани миқдори зиёди об, коркарди ҳазорҳо тонн пору зарур меояд. ин як давраи сарбаста аст. чорвои калон, метан, гармшавӣ, хушкӣ ва боз захираҳои бештар. оё ҳалли масъала вуҷуд дорад? бале, ва он ҳам аллакай истифода мешавад. якум, биогаз. пору на танҳо партов, балки сӯзишворӣ низ мешавад. аз он газро барои тавлиди нерӯи барқ ва гармкунӣ истифода бурдан мумкин аст. дуввум, шинондани дарахтон. онҳо метан ва гази карбонро фурӯ бурда ҳаворо тоза нигоҳ медоранд ва соя меофаранд. махсусан дар гармӣ ин хеле муҳим аст. саввум, тағйир додани хӯроки чорво. иловаҳо ба хӯрок амсоли сирпиёз, равғанҳо, обсабзҳо хориҷшавии метанро кам мекунанд. чорум, истифодаи пору барои истеҳсоли биогумус. чорводорӣ як ҷузъи муҳими ҳаёти мо мебошад, вале мо метавонем таъсири манфии онро ба иқлим боз ҳам коҳиш диҳем. барои беҳтар нигоҳдории муҳити зист шумо чӣ пешниҳод доред? андешаҳои худро дар шарҳҳо бинависед ва ин навори моро ба дигарон низ равон кунед.